Салом ба ҳама, боз як телеграм-боти дигар барои пулкоркунӣ. Силка барои телеграм-бот дар поёни видео мешавад. Барои пулкоркунӣ ҳар боре ки дар экран зер мекунем, мо танга кор мекунем. Баъд кашлокшуна добавид мекунам ба наздикӣ. Кашлокшуна ки добавид кардан, мо метавонем тангаҳоро ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Вақте мо кор кардан мегирем, ҷа балансмон кам шидан мегирад ва камтар шидат мекунем, бо ба таври автоматӣ балансмон пур мешавад ва бо мо метавонем коркунимона давом бидиҳем. Профиле интихоб мекунем. Дар ин ҷа мо метавонем твиттеримона добавид кунем. Дар ин ҷа номи твиттеримона менависем ва коннекта интихоб мекунем. Твиттеримон добавид мешавад. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Ирона интихоб мекунем ёки пулкоркунӣ. Ва ҷа заданиҳоро иҷро мекунем. Ва ними задани якум агар мо иҷро кунем 600 000 танга кор мекунем. Барои заданиро иҷро кардан виева интихоб мекунем. Ва ин ҷа нишон медиҳад ки заданиро иҷро кунем 500 000 тангаи дига кор мекунем. Поёнда боша нишон дагӯяд ки чӣ кор кардан дар кора, яъне подписатсия дар телеграм ва твиттер. Барои заданиро иҷро кардан старта интихоб мекунем. Заданиро иҷро мекунем. Задани дуюмро мекушоем. Дар ин ҷа боша подписатсия дар телеграма ва боло дар нархша нишон дагӯяд ки 300 000 танга кор мекунем. Ва старта интихоб мекунам. Ина телеграм канала нишон дод. Дар ин ҷа боша присоединитсияро интихоб мекунем. Дар канал подписатсия кардем. ва барад на телеграм бот монда меоем. Конфирма интихоб мекунем ва клим реварда интихоб мекунем. Танга дар баланси мо мегзарад. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Френдса интихоб мекунем. Дар ин ҷа силкаро дӯстомонда роӣ мекунем. Ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 15 000 танга кор мекунем. Агар телеграмшон премиум боша, ба силкаи мо ба телеграми премиум регистратсия кардан, мо 150 000 танга кор мекунем. Ва ба силкаи реферали мо агар ягон кас регистратсия кард, мо 1500 танга кор мекунем. Агар телеграмшон премиум боша, то 15 000 тангаро кор мекунем. Барои силкаро копировать кардан, инвайн френдса интихоб мекунем. Силкаро копировать мекунем ва ҳамин силкаро дӯстомонда роӣ мекунем. Бустерро интихоб мекунем ва дар ин ҷа 4 намуди бустерай. Бустери якум энергия, қуввати кӯрия зиёд мекунад ва бустери дуюм боша. Ҳар боре ки дар экран мо зер мекунем, 1 танга кор мекунем. Агар ин бустерро бихарем, ҳар боре ки дар экран зер кардем, 2 танга кор мекунем ва ҳамин хел мо метавонем зиёдш кунем. 3, 4, 5, 10, 50, 100 танга зиёдш кардан мегирем. Ва бустери сеюм боша скорсай. Агар ин бустерро мо бихарем, скорси кории моро зиёд мекунад. Бустери чорум боша, ҳама бустери ба қувваташ автобот ном дорад. ва ҳозир баланси ман дар тангаам намераса ки ман ҳамин бустерро бихарам, ба наздикӣ мехарам. Ва агар ин бустерро ки бихарем автобота, худаш ба таври автоматӣ мо телефонро мекишем, баъди 5-6 соат медуроем дар ҳамин бот ва тангаҳоро мегирем. вазифаи ин бустер ҳамин аст. ва бустери дуюмро мекушам ва ин ҷа худаш нависагия ки агар шумо ҳамин бустерро ки харидед, ҳар як боре ки дар экран зер мекунед, 2 танга кор мекунад. ва ман ҳамин бустерро мехарам, нархаш 50 танга аст. ва ина ман бустерро харидам, ҳар як боре ки дар экран зер мекунам, 2 танга кор кардесам. ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.